You. Perfect bro. Malik. Daha zor beast. Etrek. Бахшида. Барои баъзе одамоа. Тои феъли таъки хитамат мегирӣ барои як духта ранги қил. Мемере и хаёт гузаранда дар кор нест ҳамада ишқ барои дихта қил шидан дар кор нест ишқ баъдаи маргат будон дихта намебардорад тобута дар қиёмат ёд мекунӣ шишта мора как будта ма дуо мекардам ай барам дур шавад душмани ма дӯст шидам лек дӯстом киштанам ма нафаҳмидам душманат мард будай дуруст не дар назди тобута дӯстот неста арӯст не ти как будта серёз мебошӣ барои худти барои ма ҷокир буде лек ҳозӣ не эбнбир биномустара бародар мегуфтам мада қадр доштӣ ки акау додар мегуфтам лек ба ин кори кадат ай дурун ячи сӯхтам ранги дихтар қадр надоштим гапҳои дар корира гуфтам саг дӯсти ти шава лек дӯсти саг нашава рӯзи ӯ ба калом меша трагазидаги мешава маққати ҳама якам ранги дӯсти наздик мусулмона ишқиш дӯста боша малик саг дӯсти ти шава лек дӯсти саг нашава рӯзи ӯ ба калом меша трагазидаги мешава маққати ҳама якам ранги дӯсти наздик мусулмона ишқиш дӯста боша малик сари баланди ма ай пишти мурғо пасидан ай пишти як духта дӯсто қас ба қасидан касе қатим душмана манам қатиш ҳамухе гашта намеша да куша ай пишти баъзи питухе сари баланди ма ай пишти мурғо пасидан ай пишти як духта дӯсто қас ба қасидан касе қатим душмана манам қатиш ҳамухе гашта намеша да куша ай пишти баъзи питухе вақтҳои пеш чихе буд ва ёд биёр ино мард ҳама ҳавас мекард мода доштем мо як круги мард вақтҳои пеш чихе буд ва ёд биёр ино мард ҳама ҳавас мекард мода доштем як круги мард саг дӯсти ти шава лек дӯсти саг нашава рӯзи ӯ ба калом меша трагазидаги мешава маққати ҳама якам ранги дӯсти наздик мусулмона ишқиш дӯста боша малик саг дӯсти ти шава лек дӯсти саг нашава рӯзи ӯ ба калом меша трагазидаги мешава маққати ҳама якам ранги дӯсти наздик мусулмона ишқиш дӯста боша малик саг дӯсти ти шава лек дӯсти саг нашава рӯзи ӯ ба калом меша трагазидаги мешава мусулмона ишқиш дӯста боша малик маққати ҳама якам ранги дӯсти наздик Yo, Malik, Etrеким бахшида барои касое буд ки дар замони ҳозир аз зиёд шидаги барои одамое ки ай пишти як духта дӯстошона пас мезананд.